олами шоҳмод ҷанбаи имкониятҳои ҷолиби зеҳниро барои шумо боз намуда, шуморо дар масири тамоми қишрҳои ҳаётан муҳими ҷомеа қавитару комёб мегардонад. Салом тамошобинони азиз, чун ҳамешагӣ дар ҳамин вақту соат манзури шумост барномаи навбатии Фарзин. Мавзӯи дарси имрӯзаи мо ҳимоя аз шах, яъне кишт. дар бозии шоҳмот шоҳро эҳтиёт бояд кард, чунки шоҳ муҳрае мебошад, ки бидуни он бозӣ кардан ғайриимкон аст. аз ин лиҳоз ҳангоме ки ба шоҳи мо шах эълон мекунанд ё ин ки ҳамла мекунанд, мо бояд аз ҳамлаи ҳариф шоҳи худро нигоҳ дорем. бачаҳои азиз, барои фаҳмо шудани дарси имрӯзаи мо бо шумо дар якҷоягӣ як ҳолатеро дида мебароем. айни ҳол муҳраҳоро аз тахтаи шоҳмот мегирем. бачаҳои азиз, шоҳи сафедҳоро гирифта ба хонаи Ж1 мегузорем. рухро бошад ба майдони F4. фили сафедҳоро бошад ба майдони H5 мегузорем. пиёдаҳоро бошад ба майдонҳои Ж2 ва H2 мегузорем. муҳраҳои сиёҳҳоро бошад шоҳи сиёҳро ба хонаи Ж8, рухро ба майдони D1, пиёдаҳоро ба майдони Ж7 ва H7 мегузорем. бачаҳои азиз, ҳангоме ки ба шоҳи мо ҳамла мекунанд ё ин ки шах медиҳанд, се роҳи муҳофизат аз он мавҷуд аст. чӣ тавре ки дар ин тахта шумо дида истодаед, айни ҳол муҳраи сиёҳҳо, яъне рухе ки дар хонаи D1 қарор дорад, ба шоҳи мо ҳамла карда истодаанд, яъне шах дода истодааст. мо метавонем бо се тарз аз ин ҳамла худро наҷот диҳем. бачаҳои азиз, якум тарзи ҳимоя шоҳро ба майдоне, яъне ба майдони ҳамшафате бурдан лозим аст, ки ягон муҳраи ҳариф, яъне таҳти ягон муҳраи ҳариф қарор надошта бошад. чӣ тавре ки шумо дида истодаед, дар ин ҷо мо метавонем шоҳи худро гирифта ба майдони F2 ҳаракат кунем. чӣ тавре ки дар ин ҷо дида истодаед, майдони F2 таҳти ҳамлаи муҳраи ҳариф қарор надорад. аз ҳамин сабаб мо метавонем шоҳи худро ба майдони F2 гузорем. бачаҳои азиз, чӣ тавре ки шумо дида истодаед, ба майдонҳои F1 ва H1 ҳаракат карда наметавонем, аз сабабе ки ҳар дуи ин майдонҳо таҳти ҳимояи рух қарор дорад. бачаҳои азиз, тарзи дуюм бошад, ин яъне пӯшонидан ё бастани роҳи шоҳ мебошад. мо метавонем бо дилхон муҳра, яъне роҳи шоҳи худро аз ҳамлаи ҳариф бубандем. яъне дар ин ҷо рухи сафедҳоро гирифта ба майдони F1 мегузорем. чӣ тавре ки шумо дида истодаед, мо роҳи шоҳро маҳкам кардем, яъне дигар дар ин ҷо ба мо ҳамла таҳдид надорад. бачаҳои азиз, сеюм роҳи ҳимоя аз киш бошад, ин зада гирифтани муҳрае ки ба мо ҳамла карда истодааст. яъне чӣ тавре ки шумо дар ин ҷо дида истодаед, муҳраи сиёҳҳо дар хонаи D1 қарор дорад ва фили мо дар хонаи H5. мо метавонем бо ана ҳамин тарз муҳраро зада гирифта худро аз ҳамла ҳимоя кунем. шах ин амали бадқасдона аст, вале дониста бошед, он на ҳама вақт ба манфиат аст. ҳар як шахи оддӣ наметавонад ба шоҳи ҳариф душворӣ эҷод кунад. яъне шахи зиёд додан ба натиҷаи бозӣ аҳамияте надорад. бачаҳои азиз, аз ин лиҳоз шумо бояд дарк кунед, ки гаштҳои ба мантиқ шоҳмотбозро ба натиҷаҳои хуби бозӣ бурда мерасонад. акнун бо шумо якчанд ҳолатҳоро дар амал дида мебароем. айни ҳол дар ин бозӣ гашти сиёҳҳо мебошад. аз он сабаб аст, ки рухи сафедҳо ба шоҳи сиёҳҳои мо ҳуҷум кардаанд. мо наметавонем шоҳи сиёҳҳоро дар хоначаи F7 гузорем. аз он сабаб аст, ки фили сафедҳо ин хоначаи F7-ро таҳти ҳимояи худ гирифтааст. мо шоҳи сиёҳҳоро наметавонем, ки дар хоначаи F8 ё H8 гузорем. аз он сабаб аст, ки рухи сафедҳо ин хоначаро таҳти ҳимояи худ гирифтааст. айни ҳол гашти дуруст бояд мо рухи F2-ро гирифта ба хоначаи F8 гузорем ва мо худро аз шах ҳимоя мекунем. офарин оишаҷон, ҷавоб дуруст аст, яъне дар ин ҷо рухро гирифта ба майдони F8 мегузорем.
гашти дуруст ин рухро гирифта ба майдони F8 аст. Аммо метавонем Оишаҷон фили сиёҳҳоро гирифта ба майдони D8 гузорем. бале мо метавонем, вале ин гашт нодуруст аст. Аз он сабаб аст ки фили мо беҳимоя аст ва мо метавонем ки ин муҳраи худро аз даст диҳем. Офарин Оишаҷон, акнун ҳолати дигарро бо Меҳрдод дида мебароем. Кани Меҳрдод дар ин ҷо ба мо гап мезанад ки чӣ тавр муҳраи шоҳро аз ҳамлаи ҳариф ҳимоя бояд кард. дар ин ҳолат рухи сафедҳо ба шоҳи сиёҳҳо ҳуҷум карда истодааст. мо метавонем бо се роҳ шоҳро ҳимоя кунем. тарзи якум мо метавонем аспро ба хоначаи Е7 барем, вале ин гашти он қадар ҳам дуруст нест. боз мо метавонем фили С8ро ба хоначаи Е6 биёрем. боз мо метавонем фили F8ро ба хоначаи Е7 биёрем. ин гашт ба мо манфиати хуб мерасонад, барои он ки мо роҳи қалабандиро кушодем ва шоҳ метавонад ба ҷои бехатар биравад. Офарин Меҳрдод, ба мо хеле хуб шарҳ доданд. айни ҳол Бежан ҳолати дигарро ба мо шарҳ медиҳад. дар ин ҳолат гашти сиёҳҳо аз зеро фили сафедҳое ки дар хоначаи Б5 қарор дорад ба шоҳи мо ҳамла карда истодааст. мо метавонем ин ҳолатро бо 5 роҳ бибандем. мо аввал аспе ки дар хоначаи Б8 истодааст, мо метавонем онро ба хоначаи С6 гузорем, вале ин ба манфиати мо намерасонад. боз мо метавонем аспро ба хоначаи Д7 гузорем, вале дар ин ҳолат фарзини сафедҳо метавонад фили сиёҳҳои моро бизанад. ин ҳам ба манфиати мо намерасонад ва боз мо метавонем бо фарзин роҳи шоҳро бибандем, аммо он бо фили сафедҳо мезанад. вақте ки мо бо шоҳ ҳаракат мекунем, мо аз қалъабандӣ маҳрум мешавем, яъне ин гашт ба мо фоидае надорад. боз мо метавонем бо фили сиёҳҳо роҳи ҳамларо бибандем ва ин гашт ба мо фоидаи хеле хуб мерасонад. Офарин Бежан, яъне дар ин ҳолат, дар ин бозие ки мо дида истодаем дар ин тахта, ягона гашти дуруст фили сиёҳҳоро гирифта ба майдони D7 гузоштан аст. яъне мо роҳи ҳамларо бо фили худ банд кардем. Офарин Бежан, акнун бачаҳои азиз, ҳолати дигарро бо Наргиз дида мебароем. яъне Наргиз ба мо шарҳ медиҳад ки дар ин ҷо чӣ тавр шоҳи худро аз ҳамлаи ҳариф бояд ҳимоя кард. марҳамат Наргиз. чӣ тавре ки дида истодаем, дар ин ҳолат гашти сиёҳҳо мебошад. аз сабаби оне ки фарзини сафедҳои дар хоначаи Ж4 буда ба шоҳи мо ҳамла карда истодааст, яъне кишт карда истодааст. аз ҳамин сабаб якчанд роҳҳо ҳастанд ки мо аз ин кишт худро ҳимоя намоем. яке аз ин роҳҳо, мо аспи дар хоначаи H7 бударо ба хоначаи Ж5 мегузорем ки ин роҳ моро аз кишт наҷот медиҳад. боз як роҳи дигар низ ҳаст ки мо метавонем фили сиёҳи дар хоначаи F8 бударо ба хоначаи Ж7 гузорем. ҳамин тавр мо аз кишт раҳо меёбем. боз шоҳи сиёҳҳо метавонад ки ба хоначаи H8 ҳаракат кунад ва ҳамин тавр худро аз шах наҷот диҳад. аммо аз роҳи аз ҳама қулайтару манфиатовартараш ин мебошад ки мо рухи сиёҳӣ дар хоначаи А7 бударо ба хоначаи Ж7 мегузорем. ҳамин тавр мо худро аз кишт ҳимоя мекунем ва ба фарзини сафедҳо ҳуҷум меоварем ки яъне фарзини сафедҳо бо шоҳи худ вобастагӣ дорад ки дар ин ҳолат манфиат ба фоидаи мо аст. Офарин Наргиз, ба мо хеле хуб шаҳр додед. акнун бачаҳои азиз, ҳолати дигарро бо сайёра дида мебароем. акнун сайёра ба мо мегӯяд ки чӣ тавр шоҳи худро аз муҳраи ҳариф ҳимоя бояд кард. марҳамат сайёра. айни ҳол дар ин ҷо гашти сиёҳҳо мебошад. рухе ки дар хонаи А2 истодааст, ба шоҳи мо ҳамла карда истодааст. шоҳи мо наметавонад ки ба хонаи А7 Б8 ҳаракат карда наметавонад, барои он ки таҳти ҳимояи муҳраи ҳариф қарор дорад. дар ин ҷо ягона гаште ки мо метавонем бо рухи сиёҳҳо ба хоначаи А5 гашт мекунем ва дар ин ҷо фили мо ба шоҳи ҳариф ҳамла карда истодааст. ягона гашти вай ба хоначаи Ж1. баъди он мо рухи сафедҳоро
зада гирифта метавонанд. офарин сайёра, яъне чӣ тавре ки дар ин ҷо оварда шудааст ки гашти сиёҳо мебошад. аз сабабе ки рухе ки дар хонаи аду қарор дорад, айни ҳол ҳамла карда истодааст ба шоҳе ки дар хонаи аҳаш ҷойгир аст. дар ин ҷо шоҳ наметавонад чӣ тавре ки сайёра қайд карда гузаштанд, наметавонад ба майдонҳои А7 ва Б8 ҳаракат кунад, аз сабабе ки ҳардуи ин майдонҳо таҳти ҳуҷуми ин муҳраҳо қарор дорад. яъне ба майдони А7 ҳаракат карда наметавонад, аз сабабе ки майдони А7ро рухи сафедҳо гирифтааст. ба майдони Б8 ҳаракат карда наметавонад, аз сабабе ки фили сафедҳо ин майдонро таҳти ҳимояи худ гирифтааст. аз ҳамин сабаб, яъне дар ин ҷо ягона гашти дуруст рухи худро гирифта ба хонаи А5 мегузорем. яъне дар ин ҷо мо ин ҳолатро бо кишти кушода анҷом додем. яъне бачаҳои азиз, якум ҳолат мо шоҳи худро аз ҳамлаи ҳариф ҳимоя кардем, дуюм бошад мо бо фили худ ба шоҳи ҳариф ҳамла кардем. яъне дар ин ҷо бояд ки муҳраи ҳариф, яъне шоҳи ҳариф аз кишти мо, яъне аз ҳамлаи мо худро муҳофизат кунад. бачаҳои азиз, ҳолати охиронро бо Усмон дида мебароем. яъне Усмон ба мо мегӯяд ки дар ин ҷо чӣ тавр муҳраи худро аз муҳраи ҳариф бояд ҳимоя кард. марҳамат. айни ҳол дар ин ҳолат фили сиёҳо ба шоҳи мо ҳуҷум карда истоданд. мо бо се тарз метавонем ҳуҷумро муҳофизат кунем. якум тарзи ҳимоя, мо шоҳро ба хоначаи Е2 ё он ки ба хоначаи F1 мегузорем, вале мо фили сафедро аз даст медиҳем. дуюм тарзаш бошад, мо бо асп метавонем ҳимоя кунем ва бо фарзин метавонем ҳимоя кунем. мо бо асп ҳимоя кунем, фили сафедҳоро аз даст медиҳем. бо фарзин ҳимоя кунем, фили сиёҳо бо шоҳи сиёҳо алоқаманд аст, барои ҳамин фили сиёҳо фарзини моро зада наметавонад. аз ҳама қулайтарин бо фарзин роҳи ҳамларо мебандем. офарин Усмон. яъне бачаҳои азиз, чӣ тавре ки дар ин тахта шумо дида истодаед, фили сафедҳо аз майдони С3 айни ҳол ба шоҳи мо ҳамла карда истодааст. яъне дар ин ҷо чӣ тавре ки шумо дида истодаед, фил бо муҳраи фарзин ва бо муҳраи шоҳи сиёҳо алоқамандӣ доранд. яъне дар ин ҷо бояд мо аз ҳамла худро муҳофизат кунем. чӣ тавре ки Усмонҷон қайд карда гузаштанд, мо метавонем бо се тарз аз ин ҳамла худро муҳофизат кунем. якум тарз, метавонем шоҳро ба майдоне ҳаракат кунем ки он майдонҳо таҳти ҳамлаи ҳариф қарор надошта бошад. дуюм тарз, метавонем роҳи шоҳро мо бубандем бо ягон муҳра. бачаҳои азиз, ҳолати дигар бошад, мо метавонем дар ин ҷо бо муҳраи фарзин роҳи ҳамларо бубандем. дар ин ҷо ягона гашти дуруст, ин фарзинро гирифта ба майдони D2 мегузорем. мо роҳи ҳамларо маҳкам кардем ва ба фили сиёҳо ҳуҷум карда истодаем. дар ин ҷо бачаҳои азиз, онҳо наметавонанд фарзини моро зада гиранд, аз сабабе ки чӣ тавре қайд карда гузаштем, фил бо ҳамроҳи шоҳ алоқамандӣ дорад. аз ҳамин сабаб онҳо фарзини моро зада наметавонанд, аз сабабе ки бо фил ба муҳраи шоҳ кишт мешавад, яъне шах медиҳем. аз ҳамин сабаб зада наметавонанд. агар бачаҳои азиз муҳраи филро зада гиранд, дар ин ҷо фарзине ки дар бозӣ муҳраи пурзуртарин ба ҳисоб меравад, аз даст медиҳанд. ин буд ҳолатҳои ҳимоя аз шоҳ дар мавзӯи имрӯза. бачаҳои азиз, боварии комил дорам ки дарси имрӯза ба шумо фаҳмо шуд, яъне писанд омад. бо ҳамин барномаи имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. агар мехоҳед дар барномаи мо иштирок кунед, пас метавонед ба мо муроҷиат намоед. хайр тамошобинони азиз, то барномаҳои оянда бо шабакаи мо бимонед.